он гуфтанд ман дирӯз бародари азиз ака ай пеши худам ҳамаи телефон секундамир дорад ку сонияро ҳисоб мекунад 1 2 3 4 5 ба худои меҳрубон қасам ки ман худам як тахмин кам ҳамун секундамирша ака ҷиқ кидаму гуфтам ку дар 1 минут ман чанд бора ми сураи фотиҳаро хонда метавонам ҳамаро зер кардам алҳамдулиллаҳи роббил оламин арраҳмони раҳим малики явмиддин ияка наъбуду ва ияка настаин хуб омадам вала золин амин боз хондум дар 1 дақиқа бародарои азиз 5 бор сураи фотиҳа хондум уламо мегӯянд дар 1 сураи фотиҳаро хондан 600 савоб аст тасаввур кунед дар 1 дақиқа 5 бор 3000 савоб дар 1 дақиқа аст бинед чӣ қадар мо аҳамият наметем